салом ба ҳама. Бузак намур баҳор мешавад. Дар вақти гули най. Чӣ хел мо ҳамин калимаҳоро ба забони русӣ ё англисӣ тарҷима кунем? Бузак намур баҳор мешавад. Казёлне умирай весна придёт. Албатта ки не. Дар илми забоншиносӣ як нуқтае ҳаст бо номи идиом, яъне ба тоҷикӣ бигирем ибораҳои рехта ё ин ки ибораҳои таъбирӣ. Дар асл гап сари ягон хел буз ё ин ки гули най наметавад. Ин маънои онро дорад ки ин кор номаълум кай мешавад. Бо забони русӣ шумо метавонед истифода баред. Ждать, пока рак на горе свистнет. Мисол: Антон, когда ты долг вернешь? Хусейн, подожди чуть-чуть, пусть у меня бизнес развивается, я буду продавать машину и тогда верну тебе деньги. Значит, ждать, пока рак на горе свистнет. Бо забони англисӣ бошад як чанд ибораҳо аст, вале машҳуртарини онҳо ин аст: when pigs fly ё ин ки once in a blue moon. Мисол: Hey Johnny, you're always talking about learning Chinese language. When are you gonna start it? Well, I think once in a blue moon. ё ин ки I think when pigs fly. Агар шумо ин видеоро то охир тамошо кардед, пас шояд шумо имрӯз як чизи нав омӯхтед. Ҳатман лайк ва ба дӯстонатон бифиристед. То боздид.